Короче говоря, вак бузург Қирғонтепа аст. Ина ҳам гарм аст ки бовар кунед ҳенҷи бада. Не савхоз Тирманистона таксиёр. Инҷа хай нами яра нав песан. Оз дар омадем аку бинем чӣ гапа. О дасти азем зинда сахбаланд давай бачҳо авто дидӣ. Ина ҳам маша нав песан дар бозори Қирғонтепа. Короче говоря, оди 1 миллион ай. Не подвалдош кам, маш лестница отдельный, дроношу дорожу панклина раст. Хамаш қоидави анда инҷа короче. Ина аҷоибот таки марҳамат кине биёе. Ҳамҷа кор кине. Кори ӯ расерамуне. Майли. Не вақти километрия короче ина. Ходунигоҳ шидан, километргоҳ шидан ҳама шидан уже. Ҳама шисад фоидами раис бозор аст ки ҳамҷа. Чанд километр тағои? 10 сум кило. бозори Қирғонтепа аҷоибота. Май. Бо даҳвои Қирғонтепа. Ништияги баъд. Ганда гарм та. Хай ҳам шаҳрҳои ғарибин инҷа гарм шуд. Инҷа беҳади бад. Зури бач бия. Раси 133 короче. Дабан 135. Тасиски. Вегон нах навора бигем мебинем тапас мепартом то бифаҳмед. Инда сарбаланд. Osmon choyagi. Maldak sidan dar ko.